санаи 6 майи соли ҷорӣ дар деҳаи Заркони ҷамоати деҳоти Исмоили ноҳии Бобоҷон Ғафуров деҳаи Заркон дар натиҷаи ба амал омадани раъду барқ тақрибан соатҳои 16:50 сокини 53-солаи ҷамоати деҳоти мазкур ки ба чаронидани чорво машғул буд дар натиҷаи ба амал омадани раъду барқ ба ҳалокат мерасад. дар пайи ҳодисаи мазкур 27 сар чорвои хурд низ талаф ёфтааст. ҳодисаи фавти шаҳрванд бар асари раъду барқ аз оғози соли равон якумин ҳолати ба қайд гирифта шуда маҳсуб меёбад. бинобар огоҳии агентии обуҳавосанҷии мамлакат, раъду барқ, боридани борону ба амал омадани сел то санаи 16 майи соли равон пешгӯӣ мешавад. санаҳои 10-16 майи соли ҷорӣ новсавории боду ҳаво боқӣ мемонад ва дар ин рӯзҳо боридани боришоти пай дар пай, сар задани зуҳуроти селӣ хусусияти маҳаллӣ дошта ба амал омадани раъду барқ дар назар дошта шудааст. мутахассисон ба шаҳрвандон тавсия медиҳанд ки ҳангоми раъду барқ аз зери симчӯбҳо ва хатҳои интиқоли нерӯи барқ дур бошанд. хуб мешуд дар ин лаҳзаҳо аз телефон ва таҷҳизоти барқӣ истифода накунанд. ронандагони мошинҳо ҳангоми сафар дар роҳҳои кӯҳӣ қоидаҳои бехатариро риоя кунанд ва суръати ҳаракатро боло набаранд. чорвои хонагиро як муддат ба саҳро набароранд. аз ин лиҳоз аз ҳамаи шаҳрвандон раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилоят хоҳиш ба амал меорад ки дар ин санаҳо безарурат ба мавзеъҳои осебпазир сафар накунанд, аз шикор намуданд ва дигар амалҳои саҳроӣ худдорӣ намоянд. фарзандони хурдсоли худро дар назди куллу дарёҳо, обанборҳо, каналҳо ва селроҳаҳои ҳудуди шаҳру ноҳияҳо беназорат нагузоранд ва барои чаронидани чорво ба мавзеъҳои осебпазир ба минтақаҳои хавфнок набароянд, зеро ки дар минтақаҳои хавфнок ба амал омадани зуҳуроти сел дар назар дошта шудааст ва имконият намедиҳад ки онҳо саривақт чорвои худро ба ҷойҳои бехавф кӯчонанд. бояд қайд намуд ки аз оғози соли равон дар 4 шаҳру навоҳии вилояти Суғд омадани сел ба қайд гирифта шудааст. ин ҳам бошад дар шаҳру ноҳияҳои Ашт, Панҷакен ва Истаравшану Деваштиш ки бар асари он талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст, аммо заминҳои кишт осеб диданд. гузориши Уғлои Раҷаб ва Баҳром Ваҳобов барои барномаи иттилоотии имрӯз.